ҷашни байналмилалии наврӯз дар шаҳри ҳисори зарнисор ҳам бо шукӯҳу шаҳомати хос баргузор шуд. Тантанаҳои ҷашни наврӯзии ҳисорро бидуни сайругашти қалъаи ҳисор тасаввур кардан ғайриимкон аст. аммо қаблтар аз тантанаҳои дохилии қалъа, инҷо дар майдони аспдавонии шаҳри ҳисор як зумра аз варзишгарони риштаҳои гуногун аз қабили бокс, каратедо, теквандо ва дигар федератсияҳои варзишии миллӣ ба қабули меҳмонони амрикоӣ омодагӣ мегирифтанд. мо дар маркази ҷамоати шаҳраки ҳисор қарор дорем. инҷо садҳо нафар варзишгарони умедбахш ҷамъ омаданд ва истиқбол аз меҳмононе доранд, ки бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар водии ҳисор ё дар ҳисори шодмон қарор доранд ва меҳмонон ё подабонҳо, ба истилоҳ кавбойҳои амрикоӣ, ки ба инҷо ташриф оварданд, чанд лаҳза баъд қарор аст, ки як зумра аз сабку услубҳои ин суннат ё мероси гузаштаи мардуми амрикоиро дар инҷо ба намоиш бигузоранд. ин гуна навозишҳо бо асбобҳои сӯзи нафасӣ дар оғози истиқболи меҳмонон ва тамриноти наврасон зебу зиннати идона мебахшид. аммо меҳмонон баробаре ба майдони аспдавонӣ ворид шудан, ба навозиши суннатии кавбойҳо ё подабонҳои амрикои шимолӣ пардохтанд. инҷо дар маркази шаҳри ҳисор дар майдони аспдавонӣ аз иёлоти вайомингӣ амрико як гурӯҳ аз кавбойҳо, подабон ё галабонҳо аз амрикои шимолӣ ташриф оварданд ва онҳо бо нишон додани баъзе аз расму русумоти ин навъи аспсаворӣ як намоиши махсусе ҳам доир намуданд ва феълан ҳам ҳамон тавр ки ба назар мерасад, қисме аз ин кавбойҳо бо аспсаворӣ ва нишон додани баъзе аз равишҳо чобуксаворӣ ба чобуксаворони мо як намоиши махсусе ҳам ба марази тамошо гузоштанд. ҳамон тавр ки мебинем дӯстон, имрӯз воқеан дар ин майдони аспдавонии шаҳри ҳисор теъдоди зиёди варзишгарон ҷамъ омаданд ва ин ҳам аз он гувоҳӣ медиҳад, ки воқеан шукӯҳу ҷалоли наврӯзи байналмилалӣ маҳз бо ана ҳамин гуна навъҳои зебои варзиш як зебу зиннати дигар дорад. зимнан ба муносибати истиқболи меҳмонон ва бахшида ба ҷашни наврӯз 2018 қабл аз намоиши кавбойҳо пойгаи аспдавонӣ баргузор шуд. сипас кавбой ё подабони собиқадор чанд равиш ё амалҳои галабонони амрикоиро намоиш дод. ба галабонҳои суннатии кишварҳои амрикои шимолӣ кавбой ё говчарон гуфта мешавад. кавбойҳо дар домдозиҳо ба парвариши дом кӯмак мекунанд ва бисёр корҳои марбут ба домдориро низ анҷом медиҳанд. ҷомеаи тарихии говчаронҳои амрикоӣ, ки дар асри 19 шакл гирифт, дар асл шохае буд аз санъати говчаронҳои мексикӣ маъруф бо вакбрио.
кавбойҳои амрикоӣ ва сабки зиндагии онҳо баъдан мавриди таваҷҷӯҳи бисёр қарор гирифт ва дастмояи достонҳо ва филмҳои зиёде шуд. аз варзишҳои кавбоён метавон ба камандандозӣ ба гусолаҳо ишора кард. дар миёни кавбоён ва мардумони ин фарҳанг мусиқии зер дорои маҳбубияти хосе ҳаст. High boots, Stetson hat, and a leather vest. Cowboy, great American cowboy. With a horse and a rope and a gun, he tamed the West. Well, he's up at the crack of dawn, putting that bacon on. Winter is past and skies are clear and blue. He's hanging in the air, they're a frolic cowboy, making the Lord once more. Cowboy, great American cowboy, big high boots, Stetson hat, and a leather vest. Cowboy, great American cowboy, with a horse and a rope and a gun, he tamed the West. With a horse and a rope and a gun, he tamed the West. баъд аз сароидан ин гурӯҳ васфи тоҷикистони биҳиштосо карданд ки ба таъбири эшон манзараҳои мо ба табиати онҳо хеле шабоҳат дорад ва ҳамсон низ ҳаст. ҳар гардишгаре ки ба тоҷикистон ташриф меорад бечуну чаро ба табиати биҳиштосояш мафтун мешавад. моро ҳам ин табиати афсонавӣ писанд омад ва тоҷикистон ба мавзеъҳои иёлоти вайоминги амрико хеле шабоҳат дорад. аз он ҷумла дараҳои дилрабо, манзараҳои дилфиреб, руду дарёҳо ва чашмаҳои мусаффояш. ин ҳама ҷойҳои дилчасп боис ба он хоҳад шуд ки дар солҳои оянда вазъи сайёҳӣ дар тоҷикистон бештар аз пештар рушд мекунад. ба ман бештар табиат, манзараҳо ва кӯҳҳои осмонбӯси тоҷикистон писанд омад. инчунин мардуми бо фарҳанг ва меҳмоннавози тоҷикро хеле дӯст доштам ва табиист ки ҳар сайёҳ аз хӯрокҳои миллии тоҷикон баҳра мебарад. манро ҳам чанд намуд аз хӯрокҳои миллӣ писанд омад. умедворам ба ин макони дилоро дубора биёям. анъана ё урфу одатҳои кавбоён дар кишвари мо таърихи хеле зиёд доранд. анвои аспҳое ки кавбойҳо тамрин дода ва аз онҳо истифода мекунанд иборат буд аз аспи чобук, аспи шаб, аспи камандандозӣ ва аспи кавбоӣ. ба ҳангоми галаронӣ ҳар кавбой вазифаи вижаи худро иҷро мекард ва чун саҳифаҳои таърихи ин суннатро варақгардон мекунем дар меёбем ки саргузашти онҳо бо мушкилӣ ва пур аз моҷаро буд. мо хеле хушҳол ва шоду масрур шудем аз сафар ба тоҷикистон. ман ҳам дар навбати худ аз самимият ва меҳрубонии мардуми тоҷик нисбат ба меҳмонон рӯҳбаланд шудам. ин меҳмоннавозӣ ва хушрафтории мардум моро водор месозад ки аз ин сафарномаамон дар ҳар куҷое ки набошем васф кунем. ин ҷоро хеле дӯст доштем.
with the tumble and tumbleweed. I know when night is gone that a new day is born at dawn, and I'll keep rolling along. Deep in my heart is a song. Here on the range I belong, drifting along with the tumble and tumbleweed. Drifting along with the tumble and tumbleweed. Nowruz Mubarak. Well, I'm just a little mountain girl who came from Wyoming. I love to ride my pony and go a-lo-dee. I got me a cowboy who lives across the lane. He knows that I'm thinking of him when he hears me say, "Oddly-oo-doo, yoo-doo-dee, oo-doo-dee, ee-oo-doo-dee, oddly-oo-doo, yoo-doo-dee, oo-doo-dee, oo-doo-dee." Each morning before the sun comes up, I sing my yodeling tune, and when he answers back, I know that he's in love with me. Every time I meet him, I see heaven in his face. I love that yodeling cowboy, no one can take his place. Oddly-oo-doo, yoo-doo-dee, oo-doo-dee, ee-oo-doo-dee, oddly-oo-doo, yoo-doo-dee, oo-doo-dee, oo-doo-dee, oddly-oo-dee, ee-oo-doo-dee, yoo-doo-dee, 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 oh, hey, yoo-doo-dee, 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 بعد از صحبت ویژه مهمانان ما راه قلعه بستانی حصار را پیش گرفتیم. در آنجا ساکنان محلی با رعایت رسم و آیین نوروزی این جشن عالمشمول را پیشواز می‌گرفتند. اینجا همساله در آستانه تعجیل جشن نوروز با جلب کردن بیشتر سیاحان مالامال از تماشابین می شود و ما هم در جشن و مراسم آنها در شادی و سرور آنها همراه خواهیم شد. قلعه حصار مهمترین انشاءات جشنی تاریخی به شمار رفته از تاریخ و فرهنگ باستان و پرقناوت شهرسازی وادی حصار و عموما مردم تاجیک گواهی می‌دهد. کارهای سازندگی و آبادکاری و نگهداری یادگاری‌های تاریخی که با توجه مخصوص و غمخوری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان انجام یافته است، جلب سیاحان و دوستداران تاریخ و فرهنگ باستانی تاجیک را بیش از پیش کرده است. یکی از عنعنه‌های پرشکوه نوروزی گوشتینگیری است که همساله در شهر حصار با شوق و ذوق بی‌اندازه برگزار می‌شود و در آن در برابر پهلوانان تاجیک گوشتینگیران کشورهای همسایه نیز هنرنمایی می‌کنند. هزاران مخلص فدایی گوشتین ملی به خاطر است که در شهر حصار گوشتین ملی در ایام نوروزی برگزار گشته شده است و ما هم فعلا مرور خواهیم کرد و این بزمگاه یا به این مکانی که گوشتین ملی در اینجا برگزار می‌گردد و این مکان هم شفت قلعه حصار واقع است و در این گوشتینگیری موسم امساله نوروز بین‌المللی 2018 بهترین پهلوانان از کشور همسایه ازبکستان تشریف آوردند و ما شما هم واقف خواهیم شد چگونه گوشتین صورت می‌گیرد.